Дӯстони азиз, ба шумо билетҳои арзон дар кор бошад. Ба авиакасса Шаҳноза занг бизанед. Билетҳои арзон ва боваринок аст. Дик-дик-дик-дик. Хеле. О бача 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 бача. О бача бача бача. Як бало када хоб кардем. Як бало када хоб кардем, хоб кардем, хоб кардем. Ё бисмиллоҳир раҳмонир раҳим. Кани? О о о о. А тик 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 тик. А тик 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 тик. А тик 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 тик. Мардак, чо кардӣ? Оста натарсониша бохӣ. Не, хош кардам, на, хош кардам. Чӣ тари хош кард? Чишмоша, чишмои мада калона, ира бин. Оли, бале, бале, бале. Ой, бой, бой, чони мая. Шамол нахӯра, шамол нахӯра. Ира биёз гира мекнае. Эй, эй. А тик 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 тик. У, тик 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 тик. Монандай та? О, нига чишмаша, нига ка чишмаша. Монандай чашмашам, бини чакшам, лаву чакшам. Сахт меҳнат кардем, а зана? Изо кашидӣ? Ака нав изо мекашӣ? Ҳо, напурс. Мардаке, мегум ки ишава мегуда када тор шифонер монем хов куна. Чӣ кунем? Тор шифонер да монем хов куна. Кира? Гудака? Гаранги чӣ? Нахо гудака дар болои шифонер монанд. Итуда картинка дар болои шифонер мемониша. Не, картинка нестай. Мегум ҳами гудак ишав дар тори шифонер хов куна. Ҳеч ка нагуфтай. Дар ҳами бари хидам, дар ҳами болои диван бачам хов мера, ту хайхора ба ман хов мера. Майлиш, ҳеч гап надора. Не. Анами болои шифонер да хов мекуна гуфтам, болои шифонер да хов мекуна. Эҳе, ман тура нафаҳмидам. Шуморо очаву бачара замин намебардора болои диван, ита бо болои шифонер биромаде. О, барои чӣ болои шифонер? Охи мардаке, дин нашав ҳамиҷа хоб буд, ай тори диван ғалтӣ. Худоё, барои худам ҳеҷ чиз намехоҳам. Барои падару модарам як домоди пулдор, мошиндор, хонадор насиб гардон. Чо кади озод омадеса? Тырғынбой. Нафаҳмидам. Боз бе иҷа шинем, иҷа ба ҳазир иҷада мешинем, чақчақ мекунем. Чӣ гуфтӣ? Ассалому алайкум. Марҳамат, чине? Дилшод. Саломат бошед. Хидма, хидм, хидмат дилбардор кардесам. Э, боз бесак як як хушрӯак хатим қалтида, як хушрӯак, бисёр хушрӯак нигоҳаш кар. Иқа движениш кунам, ба занг мезанам. Майли? Майли, майли. Салом бугӯ амра, майли? Майли, Тырғынбой. Ки? Э, духтари хушрӯ. Чӯ хушрӯӣ? Мардак бури хушрӯӣ, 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 боз ҳам хушрӯӣ, аз хушрӯҳо хушрӯтар ҳастӣ. Кош ки там ранги ман хушрӯ мешидӣ, иқа таърифат мекардам. Ҳеҷ гапе не охи. Трам ранги ман дурӯғ гуфта гаштанги охи. Тырғынбойҷон дига зур, настроено чӣ хела? Неста ягон духтаре ки товум бута иқа ноз кунам. А бача, хари бади ку? Ай куҷо хит кардӣ? Охи бӯи хар кардестӣ. Э, ба худои, иқа ҳаво ҳамин рӯз гарма. Ҳамин як мегум бихезам, ҳамин чойхонаи маҳалла равам, ки охир номум да туғрӣ намегирад. Номи ман Ориф Тамбалай. Худоро шукр, се та ҳамин қучқор писар дорам. Ба худо, Ориф Танбал ина ҳамин мешинам инҷа хеле паша бишина ки агар киш гум ман номардам ина. Э ҳамин сарам хорида истай ба худо. Э сар хорида истай э ба худо. Хай биё як ҳамин як камтар ай танбалӣ бигзарем сара хӯрем. Э худованде э ҳамин қабоғу роғ э ҳавзо баъди сари ман кадомишта мемонда боша? Алида, Валида ё ин ки Ғанида? Э худои я нос кашам мегӯям биё монда шуда мегӯям киса ба даста бурдани мондаем хел. А келин биё чой овардӣ? Ҳо дада, то алов даҷу шид ки дер овардам. Э ҳамун чои 6 соат пеш гуфтаи мана. Ҳаракат кунам ина 10 соат 8 соат дертар биёр охи. Ҳавлиҳоя наруфтя? Э қандо табзанӣ. Ман ту қати фахр мекунам. Лабои дарвозаам наруф. Майли? Як агар вақтат шавад хоб кун. Гӯсфандо ай гуруснагӣ мурда? Э раҳмат, вай тақдир шун, ай тақдир шун. Ҳамин рӯза тақдир тамом ай. Баъд вай шавҳарат ки бурорем партоед, майли? Бурғо да дон надод, я? Э мурамад, э ба худо, э мо мурғам надорем, уха. Хай бира хоб кун дига, ку чӣ кор мекунӣ? Бира хоб кун бача. Нагард рӯҳои ҳавли ягон чи ин хазону ин чизоро нагир бачаҷон, майли? Бира хоб кун. Дегоям нашӯи бо, майли? Э мара дар тиҷар куна. Ҳамин келиндам ба худо ба як орзуву умед карда омадам. Ранги худамо э ба худои. Илохай писарам қати ҳамин якта шава рава э. Ха ҳамин боғу роға гуфтем ки дамонам? Алиба, Валиба ё Ғаниба? Яку ман мақсадам дилмонӣ нашавада, дилмонӣ нашавада. Ха, ё пурсам, биё пурсам хай. Бачаҷон, як савол дорам. Лабай. Агар ҳавая савола ҷавоб диёзӣ, тақдират ҳал мешавад. Фаҳмидӣ? Тасаввур кун ки сел омада истай. Сел омадасай? Сели девона. Унҷа сангай, хокай, чӯбай, ҳама чи ҳамин хеле омада истай. Дастама ҷумо, ин хеле ин хеле кун. Анамин хеле омада истай, фаҳмидӣ? Яке ту истодаӣ. Чӣ кор мекунӣ ту? Кани гап зан бачаҷон. Местум ҷомда сел куҷое бигире бубурама ҳамуҷо мерам. Ин номбардори отаку иҷа биё, иҷа биё дар. Ба худо ин номбардори э писари Ориф Танбали да қандо табзан. Нағз кардики. Биё хай чой нӯши хоб кун. Майла. Э дар ту ман садқа. Вале ҷонам ба чӣ нағзай? Ғанӣ куҷо дай? Ғанӣ? Ғанӣ? О, анам таги нам дарахти хоб буд. Унҷа? О, таги дарахти бедай ку? О, уна хобай, ҳа? О, наму таги дарахти бедай. Э, Ғаниҷон! Бачи дада? Лаббай дада. Куя инҷа биё? Э, не, хитон биёе.